наздик ба 1 сол мешавад ки бинобар паҳншавии COVID-19 ин қатораҳо ба берун сафар намекунанд. Мунтазири боз шудани роҳҳо ҳастанд. боркашонӣ ҳам дар ин давра ба маҳдудиятҳо рӯбарӯ шудааст. мақомот мегӯянд, соли гузашта бинобар пандемияи фарогири COVID-19 боркашонӣ аз тариқи қатора ва интиқоли мусофирон коҳиш ёфтааст. 272 миллион сомонӣ боркашонии байналмилалӣ тавассути мошинҳои боркаш ва ҳудуди 30 миллион сомонӣ тавассути мусофиркашонии роҳи оҳан кам шудааст. вазири нақлиёти Тоҷикистон зимни нишасти хабарӣ гуфт, ҷониби Тоҷикистон омода аст ки сар аз ҳамин рӯз мусофиркашониро бо қатор ба кишварҳои дигар шурӯъ кунад. аммо ин ба ҳолати воқеӣ бо COVID-19 бастагӣ дорад. бояд корҳое ки метавонад ҳамин чиза хуруҷ битиҳад, бояд аз он даст бикашем. набошад агар хоҳиши мо бошад ҳамчун вазорати нақлиёт, мо мехоҳем ки мусофирро тезтар барҳаман биён нишондодии иқтисодии мо назм мешавад. барои мо ҳол иро гуфта наметавонем ва ин мутаассифона аз Тоҷикистон вобастагӣ надорад. дар ҳамин ҳол масъулини ширкати роҳи оҳани Тоҷикистон мегӯянд, ҳарчанд боркашонӣ чандон коҳиш наёфт, вале бо далели хуруҷи бемории ҳамагир хароҷоти интиқоли бор зиёд гашт. кашондани бор бо назардошти ҳолатҳои ковидӣ инчунин хароҷотҳои иловагиро низ тақозо мекунад ки вақте аз сарҳад баромадан бояд онҳо ҳатман безарар гардонда шаванд, ё ки вақте ки аз сарҳад медароянд онҳо ҳатман бояд бо маводҳои антисептикӣ кулли борҳо безарар гардонда шаванд ва як чанд муддати муайян дар карантин нигоҳ дошта шаванд. дар даврони пандемия ҳазорҳо муҳоҷири тоҷик дар Русия мунтазири бозгашт ба ватан буданд ва бахше аз онҳо ба воситаи парвозҳои чартерӣ ё ғайри нақшавӣ ба кишвар баргаштанд, вале бархеи дигар ба сабаби камии пулу нарасидани навбат мунтазири кушода шудани роҳи ҳавоиву роҳҳои заминӣ мондаанд. бахши ҳавонавардии Тоҷикистон низ аз хуруҷи бемории ҳамагир зарбаи сахте дид. тақрибан 1 сол аст ки парвозҳои доимӣ аз Тоҷикистон ба кишварҳои хориҷӣ сурат намегирад. раиси ширкати Somon Air дар посухҳои катбӣ ба радиозодӣ гуфт, бо сабаби лағви пурраи парвозҳои худ ширкат маҷбур шуд ки 90% кормандонашро аз охири моҳи март то июни соли 2020 ба рухсатии бемузд фиристад. фурудгоҳи байналмилалии Кулов низ аз ин вабо хисорот бардошт. дар 10 моҳи қатъ шудани парвозҳо бинобар пандемия 24 миллион сомонӣ зарар дида, аз ширкати ҳавопаймоии Уральские авиалинии 3 миллион сомонӣ қарздор шуд. коршиносон мегӯянд, Тоҷикистон ба гунаи кишварҳои дигар бояд зарари ширкатҳои нақлиётиро дар шароити хуруҷи бемории COVID-19 ҷуброн кунад. мақомоти Тоҷикистон аз ин қабл гуфта буданд ки зарари умумӣ ба иқтисоди кишвар метавонад зиёда аз $2 миллиард ташкил диҳад ва дар оянда ҳам афзоиш ёбад. пандемия ҳамчунин боиси коҳиши наздик ба 40% пули муҳоҷирони тоҷик аз Русия шудааст. пули мефиристодаи муҳоҷирон яке аз манбаъҳои муҳими чархиши иқтисоди кишвар дониста мешавад. аз роҳи заминӣ ё қатора ба самти Москав бештар онҳое истифода мекунанд ки барои дарёфти кор ба Русия мераванд ва маблағи кофӣ барои харидории чиптаи ҳавопайморо надоранд.